Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Отпуску, лекин гузаштагона аз хотир фаромӯш кардан дар кор не. Барои ҳамин мо имрӯз як хона занҳо, як хона мардҳо, яъне хешу табороя хабар кардем. Барои он ки муддати чанд соле ки мо расиянда будем, чанд хешу таборо гузаштанд, аз дунё рафтанд. Барои ҳамин гӯсфанд куштем, то ин ки сари дастархон ҷамъ шавем, дуои фотиҳа кунем, қуръон хонем ки рӯҳу арвоҳашон шод шавад. Анами хел дастархони хок сорона кушодем ва кабоб андохта мондем. ҳозир бегоҳ ки шуд, хешу таборо меҳмонон мебиён, камтар гузаштагона ёд мекунем ва дуои нек мекунем дар ҳаққашон ки худо ҷошона ҷаннат кунад ва хайри кардагӣ моя худо ба даргоҳаш илоҳим қабул намояд. мо хатми хӯронба ба ҷои ош шӯрбо пухтосим. Гӯсфанда куштим, барои ҳамин гуфтем ки ҳамон гӯшти гӯсфанд ки шӯрбопазим назм мешавад, гуфтем гузашта 4 соат шуд андохта мондаги мова. ҳамин хел ҳезмуи калон андохта мондем, кам кам ҷӯшта истодааст. уже тайёр шудаги почти мана хел гӯшташа реза накардем, мана мехел бутун андохтем, калон мана ҳамаша мехел калони бутун. Баъд мегирем, реза мекунем, як тарафаш гӯшту, як тарафаш вай думба. баъзи майдатарушам ҳай мана мехел ҷудо ҳам ба мазза метовад. оли мечашим. Да. Ага, сейчас, подожди, я помогу. Бо як бори дигар салом тамошобинон. Намедонам ки охирон бор кай видео кардаги будам. Каям хел вақтан шояд телефон нагирам видео кардаги. Барои ҳамин ҳамаша ҳаралаш. Имрӯз сана 28 август. отпуски мо ба охир расид. Мо бояд то 1 сентябр хонава шавем, чунки Муроҷон имсол синфи 1 мерад ва мактабба бояд мо тайёрӣ бинем. Анакнун ҳозир мо дар роҳ, аллакай мо Ӯзбекистонанда. Мо саҳар 5 саҳар баромадем ба роҳ. Аз тарафи Масчоҳ гузаштагимонею, аз тарафи Кони Бодом гузаштем, барое ки дар тарафи Масчоҳ одамо где-то 1,5-2 сутка танҳо аз граница гузаштанд. Барои танҳо гузаштан очрад истоданд. Барои ҳамин мо аз тарафи Кони Бодом гузаштем. Мунҷа границаи назди Қирғизистон ба наздикаш будааст. Барои чи бисёри одамо унҷава намеранд, барои он ки раҳ 2 баробар 3 баробар зиёд мешад. мо всё равно аз 1-2 сутка истодана мошина ҳайкада буравим лучше нағз гуфта 5 саҳар аз хона биромадем. Рафтем ки где-то 4-5 мошин буд ва гузашт, моям гузаштем. Ба ҷои 3 соат мо 8 соат 9 соат роҳа тай кардем. Границаи Ӯзбекистон ба даромдем. Агар роҳи кӯтакӣ равид, агар перевалова намегузарид, перевало ки роҳи дароз ки мана роҳи мо рафтоса ки равид, ҳамин фақат даруни кӯҳу перевал мешад. моям якум бор инҷа ин раҳ ба омадем. Хайрат ки навигатор ҳаст, ҳамин навигатор ба нигоҳ карда, ҳамон навигатор ба боварӣ карда бурафтосим. Табличкаҳои дидосим примерно дуруст бурафтосим мо. анакнун мо ҳозир мерим где-то соат 2-3 бегоҳ мешад то шаҳри Ангрен ба рафтана. унҷа хонаи холамба медароем, мебинем агар шавад шаб ба роҳ меброем, агар нашавад хо мериму
пагоҳ саҳар бо роҳа давом медиҳем, барое ки имшаб почти штохо рафтагӣ монед, чунки ҳама байдоя вай кунем тамом кунем гуфта хонаоя ба сар кардем, ҳама чизое ки берем ба баровардагӣ даровардем. Дидем ки соат 3 саҳар шудааст, аллакай 5 саранда роҳ ба баромадем. инҷа манам хел аввал мо вай чихе гӯям гирди кӯҳ ки болова буромадем. инҷа перевал анакнун поимба фуромдосим сексекин. аввал вақте ки боло буромдостагӣ будем номаълум ҷудо ҳам бисёр боло баромадем. анакнун поимба ки фуромда аз поин болова нигоҳ кардем, хе камтар воима зер кард ки ҳамин қадам мо болои кӯҳ ба баромадем гуфта. шукри худо роҳҳо нағз ҳамаҷо цивилизатсия шудагӣ, роҳҳоя нағз ремонт кардагӣ, ягон ҷои ваяш нест, страшнагиш нест. бурафтосим анами хел давомаша бо агар тонам видео мекунам. محبتی تو رنگ رنگ شکوفته روی سنگ تو 100,000 آرزو 100,000 رنگ تو دیار شعر و یاسمن نوای تو نویدی من ز چشمی اولی خدا رسیده ای به من وطن. тамошобинон мо хонаи холам омадем, ҳама мо шитем. тӯи дидоси миҳо гуфтанд ки якун шаб ба роҳ ба набройтон гуфтанд имшаб дам мегириму баъд пагоҳ саҳар роҳ ба меброем. намехел тӯи соли гузашта набераи холам тӯи шудагӣ буд, ҳамна дида шитем. кӯдако мультик мебинем гуфтанд болонда телевизоранда мультик дидосиянд, мо поинанда аз дигар хона телевизор оварда. намехел вай дида шитем, тӯи дида шитем, дутта телевизор якта хонанда. барои кӯдакоя гирья накарданаш чӣ короя мекунад одам. субҳ бахайр ба ҳама. мо роҳи тоҷикистон, o'zbekiston, qozog'iston, rossiya давом дода истодем. намехел буромадем роҳ ба. накнун ҳозир центри тошканба даромадем. инҷа мерем границаи қозоқистон ба мегузарим. қозоқистон биям как минимум мо всё равно 2 сутка месим, барое ки мо шаба роҳ мошин ҳай намекунем, ё ин ки вақте ки аллакай монда шудем меистиму гостиница снимать карда дам мегирем, чунки ягон ҷои саросемагиш нест. 4 рӯз то 1 сентябр аст, 4 рӯз вақтамоҳай. мо 1 рӯз 2 рӯз бошудам дер равиму, лекин безопасно мехел сари рулба чтобы хоб набарад. безопасно равим гуфта мехел тез вақте ки монда мешем дам мегирем. ҳар боре ки мебурафтам аз тоҷикистон дилам ганда мешуд. ин дафъа намедонам какта вай аҳамият надодосям. аллакай ба фикрам ки ғарибивиам одат кардим. инқадар хел ғамгин неман. инҷа границаи қозоқистонамо гузаштем, уже бурафтосим роҳҳои қозоқистон. ҳамихел штуро бисёр. вақте ки мо тоҷикистон бурафта будем фақат асп, ҳамихел подаҳои аспа дидим. дигар роҳ буд вай, мо омад ба дигар роҳ ки омдем, чунки вай роҳ камтар вайрона будааст. фақат штур дида омдем. тамошобинон аллакай мо аз границаи қозоқистонам гузаштем. ҳамихел чӯлу биёбон буд. вақте ки границаи россия даромдем сабз ду тарафи роҳ, чунки медонитон ки лесаш ҷудо ҳам бисёр. ҳамихел кӯдакоҳо рафтиянд дамгирон. мо қариб хонава рафта расидем. раҳмат ки моя тамошо кардитон. хайр то влогҳои оянда. дар паноҳи худо боштон.